я все это знаю. Ҳозир байни шумо ба михел одам гӯш кардан я все это знаю. Ё ки китоба говорит ин чизҳо ҳамаш ясна. Ин чизҳо ҳамаш ина ҳама медонад. Агар ки шумо гумон кунед ки гапҳои ман ҳама донад, значит ҳама бой мешуд. Ҳама бояд муваффақ мешуд. дар шаҳри Ош як бор дарс дода истода будам. Як зана омада гуфт ки муаллим мехоҳам ки ҳамин бародари ман дарсҳои шумо хонад. Ман гуфтам майла даъват кунед биёд. Омаду як ним соат 6 ё не ман ду сета савол дода ким чӣ кора карда истода будам. Аудитория 700 та одам буд. Хеста баромада бурафт. Баъд хоҳараш танаффус ба омада мана гуфт ки ҳамин додарам овардам, камак як чиз хест бурафт гӯш накард, гуфт ки я всё это знаю. Ман ҳамин чизе медонам. Ман гуфтам додарат агар ки ҳамин чизҳоро донад бояд ки миллионер бошад. Агар ки додарат мумкин действительно додарат ҳамин чизҳоро донад, мумкин ки вай миллионер ай. Вай хоҳараш гуфт ки агуҷо мо 6 та хоҳарем, ҳама мо қарз ба, ҳама мо хонаҳома вай ба залог додаги, мо наздики ба хуна пеш мекунад шавҳаромо. Вай қарз ба 14 сол боз аз қарз ба. Мо намедонем чӣ кор кунем. Ман гуфтам набоша бародаратон шумо фреб карда истода. Вай ин чизҳоро надонад. Нигоҳ кунед, ҳар чизе ки ақли одам намегирад, ҳамон чиза инкор мекунад. ҳар чизе ки фаҳмиши одам зӯраш намерасад, вай чиза инкор кардан мегирад. Ин инсоният ҳамин хел будааст.